Чӣ ҷазир бишавад, чӣ тарсиди ту? Ин намешкана? Ба канала фурӯхтум, пули банка додум. Мара ёд нате қонунҳои зиндагиро. Тӯли 5 солаи омадестам ма даи раҳ да мушкили биза тарафе даст накунанд роз канало дӯсту беста гурдата мефурӯши тағоз дар даҳан. Бикуш мара, бикуш, бикан. Репере ки худам гарени шумаш мебинам, ма дар чанд ҷое шиштагиам, дар чанд видеое ки гуфтагиам: ту чӣ контент дорӣ, ки иҷа бизгаронӣ? Э, бача, ғун ғун ғун, и чишай мотор шай. Тақлид, тақлид аз овози ҳамнафас. Ба ҷонон занг зада изҳори муҳаббат кунед. А, Б, В, Г, Д, Ғ, Ж. Оё аз рехтани мӯи сари худ нороҳатед? Оё қадпастӣ мушкилии шумост? Оё доғи сафеди рӯй зебогии шуморо мепӯшонад? Ҳалли ин ҳама мушкилиҳои шумо танҳо дар Соф Савдост. Шитобед, нархи дастрас, безарар ва давои дардҳои шумост. Соф Савдо ба сад дард даво. Салому алейкум, бачаҳо, салому алейкум, подписчикои канали Тоҷикон Груп ва мухлисони Фаридун, яъне ки М Фавик, Фавик Тҷ номи канали наваш. Ва хушомадед ба барномаи мо, бачаҳо. Чизе ки шумо дар комментария нависед, ки Фавика файрод кунед, Фавика файрод кунед, Фавик ҳози дар студияи мо, яъне ки дар барномаи мо иштирок кардеса. Раҳмат мегӯем, ки даъвати моро рад накардем ва омадем. Барномаи моро дидагим? Конечно. 10 шартай дар дуруни ҳамон қутичиҳо. Иқа дур шиштагӣ дилот намешӯра, гарени дури қариб 7 метр дур шиштагӣ. Хай, ма пишти камера гап мезанем. Боз мо панҷ савол дорем, панҷ, шаш савол дорем пешаи барнома. Бояд дар ҳамин савол шумо ҷавоб бидиҳем ва бовар дорем, ки ҳамада интересне, мақсад ки подписчикотонда, мухлисотонда, ҳаматонда интересне. Сар мекунем барномара. Audio Jungle. Ва якуми саволи мо ҳамее, ки якуми репе ки шумо хондем, дар куҷо буд, дар бораи чӣ буд ва идеяе ки буд? Аввало, салом алейкум, бародарое ки тамошо кардастен. Да меҳмониҳои бародароем. Оз чақчақҳои чӣ кунам, гуфтӣ якум репум кай буд? Якум репум, короче, соли 2000 чанд буд, 2015, 15 аввалин трекам буд. Ана соли нав буд, треки соли навӣ. Клипш хеле биромадага ба фикрам, хел беҳтарин. Ва то ҷое мо медонем, шумо актёрам ҳастем, дар кинои Мирзо бозӣ кардагем. Агар секрет набошад, ҳамон кино чанд пул шумо даход овардагем? Чанд серия буд, 24, 25 серия буд? Ӯ кино 38-та, 38 серия буд кинои Мирзо. Кинои Мирзо 38 серия буд. Ана баъд аю хела бисёр сум гирифтагем. Акай доди худо 1000 сумӣ медод моҳш. Да яхе вақт, яхе вақт мешид, ки сум намедод, яхе вақт 2000 медод. Хай, беғарзи ӯ бо чандин проблемаҳое ки мешиданд, мақсад, айваё медод сум. О, ман 11-ум серияш рафтагим кинои Мирзо то ҳамо ахирша. Баъд буд чӣ? Беҳтарин. Савол навбатӣ мо ҳам хелае, ки чӣ сабаб шуд, ки шумо репер шудем яки? Ишқ, братан, ишқ мешкана, ами вандама мешкана ишқ. Шумо ишқ гуфтем, дар ёди ман треки андеграундтон. Ман ишқ дар реп шидем, да ишқи реп. Ишқи реп. Задам хума да бито куштем, короче. Беҳтарин. Не, завқ медонӣ чӣ хеле шид, бародар, акай, айшухӣ берон и гап, мақсад, серьёзный савол тай. Гӯш мекардум калонои ами, мақсад, одамое ки мехонданд, гӯш мекардум. Мардак гори да ёдам ҳаст, мардак гори да ёдам ҳаст, як бародаре ки хона омада буд, студент буд, короче, дар он хонаи мо местод. Телефонаш ӯ вақт, медонӣ, 6300 буд, ам хеле буд ё ки 3110 буд, ам хеле Нокия буд. Баъд ман камкам мекофтум ами телефон, да завқ доштум, мекофтум. Ба яке треки Баха 84, треки Баха 84-ра гӯш кардам. Гуфтум, че мақсад, ба хеле интерес рафт, ки реп, реп. Баъд оста оста тамошо кардан гирифтем чандин чизора, репора. Ман хеле завқ пайдо кардам. Бовар кунӣ, накунӣ, дар диктофон хондагиам фристайл, чун чӣ хондагиам, мардак бори, чун чӣ хондагиам. Хулас, як телефон доштум, баъд ҳамон телефон диктофон шида хондум. Кӯча биромадем, хай, хеле ҷуроҳо мекованд, кӯдакем, хай. Мекуван, яке диктофон да медурад, овози хунуки ма, воҳ, буги дига мазоқ мекардан, мазоқ мекардан: «Нахон, чо кади ту, нахон». Ино чун чӣ мехондум, фаҳмидӣ? Бела думчаш, короче, о санг буги сусам, хеле тема. Ба ҷураи ман ки бошӣ, ба сар кардем репа. Беҳтарин. Аҳамият надодем, чӣ мегӯям. Мо дидагием, чанд видеотон дидагием, ки фристайлҳои мошки мезанем, дар прямой эфири Инстаграмтонам дидагием. Охи се карата чемпиону если чӣ. Дар чӣ? Фристайл. Фристайла? 2018 ман чӣ дорам, ҳамон чизе аст, ҳамон хеле. Беҳтарин. Як саволи гарени безеб метиҳам ва ҷавобшам может безеб бошад. Ҳақоратм накунӣ. Не, ҳақорат намекунем. Хоб. Савол ҳамин хеле, ки репере ки худат гарени шумаш мебинӣ? Репере ки худам гарени шумаш мебинам, ма дар чанд ҷое шиштагиам, дар чанд видеое ки гуфтагиам. Рости гап, реперора ман бад намебинам. Одамое ки ман репер ҳисобшон мекунам, ман бадшон намебинам. Ҳамон одамое ки, бовар ки, мусиқиро ҳис намекунанд, дод мезананд бефоидаву бафоида, мисол, гӯшхарошай. Ман ҳамун треки чи андеграунда гуфтагием, ки бародар, ошиқӣ бихон. Инами кадоме ошиқӣ мехона, бихон, на айзик мехона, мардак дорӣ мехона, мефорад гӯшиш кунӣ. Конечно, он наркоман хонда буд, ҳеҷ чидаги буд. Любой ҷо одами калон, ёш, майда, кӯдак, любой кас гӯш мекард. Аз сабаби чи? Аз сабаби ки форам хондагӣ буд. Ана реперое ки мехонанд, хеле ваъз мекунанд, мегӯй ҳози гарданаш мекана ку, унаморо ман ҳисоб намекунам, о репер нестам, репершон ҳисоб намекунам. Ба ин фикр, ақидаи ман, о реп нестай. Бовар кӯз, ман як такан тарак як гап мегӯм, панчлайн. Агар ами калонкҳое ку, калонкҳои калон самбуферо даҳвая бимон, бимон, бихона, калонка зубон дошта бошам, мехезам, мегӯяй: «Дар даҳан бикуш мара, бикуш, бикан». Инам хеле дод мезанам, фаҳмидӣ? Хеле тема. Ана ора ман репер ҳисоб намекунам, бачон мекунам. Ай пишти во 1-0. 1-0, ин гап ҳам рост. Ва то ҷое ки мо медонем, шумо батл дам иштирок кардагин ай соли 2015, гуфтем, репа сар кардем то 2017 батла сар кардем. 3 соли карьераи батли хитонда. Мисол ки реп як тараф иста, шумо бо карьераи батл дорем. То ҷое мо медонем, кадом батлтон хитонда бисёр маъқул шудаги буд? Мада кадом батл? Мада ҳамаи батло маъқулай, бойдодагиёмам, беридагиёмам. Бисёр. Бисёри бисёр, бисёри бисёр батли маву ноаён, маву, короче, эмигрант, далтрон, бо ки буд, исма, ки ман якум батлма бой додагием, дастви диюмша бридагием, фаҳмидӣ? Ай хурсандира мурдагием, бовар ки хеле ранги река будам, як харо пацан будам. А хай, ба мурури вақти замон, хай, устоста фарбе мешавӣ, устоста, хай, хеле темао. Ама батло маъқулай ма, хеле нестай ки ягон батло маъқул нашуда, бой додагиёмо. Беҳтарин. Ҳамин савол конкретно айтаи дил ҷавоб чен, эҳтиромона. Мо ма рӯи дил ҷавоб додестам. Мисол ки саволи бо барои личности хитонда медорад. Дар ҳамин ҳаёт ай чӣ бисёр метарсӣ? Ай хиёнат, ай дурӯғгӯӣ, дӯстотон ё ки мақсад ёри рафиқотон, ай чӣ бисёр метарсӣ? Аки мақсаду як чӣ нест, аю тарсидан як чӣ намешава ҳеҷ вақт. Мисол, ҳамин Гераклам бошӣ, бугӯй: «Ман ай торикӣ метарсам», дурӯғае, фаҳмиди? Як темое ҳастай, ҳамин чизе ки ноҳаққие, фаҳмиди? Ноҳаққие но метарсам, чизе ки ноҳаққие, мисол, дар хубӣ, бадӣ, хиёнат, одаме ки ай пасат гап мезана, ана ва ё одамое ки мақсад дилавзан, бисёр чизо. Ҳамин ҳаёта чизе ки хато рафтагия намо. Беҳтарин. Ҳеҷ вақт дар сари мавт не, дар ҳеҷ кане. Омин. То ҷое ки мо медонистем, шумо дар ном сайт, ном гурӯҳ Тоқи ТВ кор мекардем. Чӣ сабаб шуд, ки як якбора шумо ҷидо шидену? Мисол, ман аксарият комментариҳо, даже дар як эфиртон скриншот шоли ҳаста, агар фаромӯш накунед, мемонам, нависагиам, ки барои чи ай Тоқи ТВ биромадед. Ҳамин савола метавонед ҷавоб дода шумо? Ай Тоқи ТВ ай чӣ сабаб биромадам ай Тоқи ТВ? Мақсад, канала фурӯхтам, канала фурӯхтам, проблемаи вазмин шид, канала фурӯхтам. Баъд ман хостам, ки ҳамаи контентҳое, ки доштум, мисол, барномаҳое доштум, трекҳо, клипҳо, чизе ки доштум, гуфтум, ҳамаша дар Тоқи ТВ мегзаронам. Хеле ки мо уҷа дар як команда будем, акаи Стафо, Манучер набуданд ва Парвиз дар онҷа буд, қатъи акаи Саид. Баъд онҷа савол додам, ки хай, чӣ кор мекунӣ, мисол, на каналта фурӯхтӣ? Ман ака гуфтум, хай, ҳамаи контентҳо ман Тоқи ТВ мегзаронам, Тоқи ТВ да мегзаронам. Дальше бо чӣ пеш мерем, ки ба Парвиз, Парвизи химон ва гашт, гуфт, ки ту чӣ контент дорӣ? Хеле тема кард. Ва гуфтум, хай, дигар чӣ мегӯй? Баъди ӯ худам неправ ки будам, канала фурӯхтам. Ҷа чизе ки доход мебиромад, чор тараф тақсим буд. Баъд проблема шид, ки бениҳоят ӯ вақта бояд мара мефаҳмидан, бояд мара мефаҳмидан. Проблема, короче, як проблемае буд, ки мақсад дарини семейный проблема буд. Ман наметавонам оз дар иҷа гап занам нашоти вай. Сум бениҳоят сахт дар кор шида буд, сахти баъд дар кор шида буд. Ами сабаб ман канала фурӯхтум. Нофаҳмиҳо нашидагианд, то ҳол нофаҳмӣ нашидагия. Но Парвиз гуфт, ки ту чӣ контент дорӣ, ки иҷа бизгаронӣ? Ай ҳамун гапи аввай, бовар кун, мара сахти баъд, ба худо, ина моли ҳеҷ ода нагуфта будумеш, сахти баъд мара мақсад ҳамун треш надод, фаҳмидӣ? Гуфтум, хай, гап неста, яка. Гуфтум, ман блогерира бас мекунам. Ба блогерира рафтум, бас кардам. Хулас, акаи доди худошон, ҳаму рептиҷӣ рафта будум, ки файрод кардан, барномаи чизе буд, оли ба фикрам барнома набуромадай. Бо ман чанд ҷои дига дар эфиромам гуфтум, ки блогерира бас кардам. Бе контент чӣ блогери? Шӯхӣ, короче, баъд бас кардам, амихе полный ба репа қапидам, канали нав шудум. Дальше бош пешравӣ мекунам. Бачакҳои Тоқӣ, ман ягон чи хафа нестам. Мумкин, шояд ай ман хафа бошанд, хафа бошанд, узри зиёд. Бояд мара любой хе бифаҳмам, барое ки мушкилӣ ҳам хе чизе ҳасте, ки одамро мешканад, фарқ надорад ту ки ки нестӣ, мешканад. Хулас, ҳами хеле тема. Беҳтарин. Пай пай кору бур. Ҳозир на данный момент карьераи худат конкретно рафтесай, просмотрот ҳама тарафа, ҳама ҷиҳата. То ҷое мо медонем, ки канали нави кардем, уже течение як ҳафта, ба фикри ма, ҳами мақсад ма аҳамият додеса будам, 14-15 ҳазор подписчик кардага як ҳафта, 2 ҳафта, ҳамин хел буд. 15 ҳазоро. И рӯзиш 1000 подписчик даромадан, и результати беҳтарине дар як репери тоҷик ва пешравитона мехоҳем. Мо барномаро ки сар мекунем, бародар. Сар мекунем. Мерем. Сар мекунем. Ма инами амиёро ӯй кадан мекунем, ёро алик малик мекунӣ. Ора, форат алик малик шо меки, форат ҳам хемеки шо, ага алик малик шо ки хубтара кебо. Хай, сар мекунем, мегзарем ба якумаш. Заводить кардани мошини вайронаро нишон диҳед. Тақлид кардан. Тақлид. Як мошине, ки мисол бензиниш буд мешавад, шумо заводить мекунед овози ҳамура. Ира а вайрона и осон аймада, братан, хеле ки медонам, осон. Хай, мегзарем. Ма рума нишон хеле кунам, мумкина, бояд ман хеле нишон там. Любой зур бояд нишон бита заводить карданша. Боз мерем. Хай, ғун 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 ғун, э бача, ғун ғун ғун, и чишай мотор шай. Audio Jungle. Не, мотор ша глуши тири шо кор. Мерем дальше. Хай, э, бояд ма чанд нишон тиём? Ҳамура бояд полностью иҷро кунем, тамом. Яхе мошин нами қаме занаку, дига заводить намешава. Яхе мошин касратиш сахта. Короче, ҳамихе. Беҳтарин, бачако. Ярча, иҷрош биёлади. Дар комментария нависем, ки иҷро кард ё ки не. Иҷро. Иҷрои дамо. Кадомеша чиз кардам, короче, сараки ховшон мекунем. Меша, баъд дальше мерем. Мегзарем дальше. Сабаби асосии фурӯхтани канали шумо дар чӣ буд? Дар чӣ буд? Чӣ хеле гуфтум, проблемаи семейный шида буд. Биё, хай, мегум. Хулас, ай банк қарздор будам. Суми бисёр, суми бениҳоят бисёр буд, 16 000 буд, 16 000 сомон қарздор будам ва кормандони ҳамун банк ба хона рафтан. Чӣ хеле ки бисёри худмон медонем, бениҳоят қиндай, ҳеҷ вақт қарз нагирем, ки дар бало мемонем. Ва рафтан ман набудам. Да чӣ будем, Норак да будем, день рождения бигда, ҳамун ҳолатда чор нафар рафтану ба хонаи мо. Падарам дар онҷо будам ва падарма гуфтанд, ки э, бачатон қарздора, хай намеёрам. Мара занг задан, гуфтам, хай, ждать кунем, монетизация рӯи кунам, сумша меёрум. Беғарзи Ютуб ман ҳеҷода кор намекардам. Аку ҳози кор дуромадагиам, беғарзи Ютуб бо кор кардестам майда майда. Ана баъд падарам қатъи ҳами гапҳошон гирефтан, гирефтан. Хона рафтум, отам як гапе гуфт, ки мақсад замин мекафид, ман медуромадам. Гуфт: «Бачам, ҳами корае, ки ту қарз мегирӣ, ай пишти ту меоянд, падарта гапи безеб мегӯянд». Мақсади ҷои дурӯғиш нестай, ҳар касе мефаҳма, и гапла бояд одамизод бикафа. Хулас, баъд гуфтум, ки хай, падар, чизе ки шумо бигӯен. Ба канала фурӯхтум, пули банка додум. Ман медонистум, ки восстановить мешавам ба ёрдами бисёри бародаро. Чӣ хеле ки дар трек ман гуфтагиём, ки мушкилӣ биёяд, тра намепурсад ту кӣ, чизе ки дорӣ, ай дастат меравад. Главный мушкилӣ та ин рӯз буд, ку пага бо дальше бо чӣ мешавад, мегзарем дальше. Инами бед сабабиш, бародаро. Хаям, хеле мегзарем. Хай. 40 секунд хандаи маҷбурӣ. Ози ҳама ин хандаҳо маҷбурия. Дома 40 секунд бихандам, секундат ку. О. Дил биханда. Маҷбурӣ ҳам хеле мешавад, ту хандаи ай таҳти дила ягон бор дидагӣ? Не, фирмини хандаи ҷонон вори биханд. Ҷонон ба худиш ай хандаош, мақсад ман наметавонам ранги ӯ ханда. Хандаҳои ҷонон зура. Хи-хи, ҳамиха метавонам, бародар. Хеле мо ки иша натонистӣ. Ишай хеле моно аниқ натонистам. Охир анҷа назага, ки хандаи маҷбурӣ бо хандаи маҷбурӣ чӣ хеле мешавад. Хай, мегзарем дальше. Хай, дальше. Тақлид, тақлид аз овози ҳамнафас. Ана, ки дидӣ? Ана. Ана. Чӣ хеле ки мо шумо медонем. И барнома ора сумета. Ози, бародаро, ҳамчун тақлид ай ҳамнафас мешавад. Ин айҷада навистагиам, ки барноматонда ҳамин бародара файрод кунем. Ана, диде, агар бародара файрод кунем. Ана, дар охири гап и кия, ман намедонам кияй. Хай, файрод кунем, гӯё тоқи дорум, файрод кунен. Ана, хай, мухлис, мухлис да, мухлис. Имода сум мета, реклама имода сум мета. Медурем, медурем, ашоти медал ба гап мезанем. Амиқа гап нест. Ам нафас. Беҳтарин. Акам, зинда бошӣ, садсола бишай, баъд аз он пир бишай, беҳтарин чизо мекунӣ. Ай номи Фаридун Лайф худода салом. Ҳама ай номи худо. Бале. Э, ба худо, гулу маҳ кардӣ, бародар. Ҳами худо як одами намешиданӣ вақти свет киша ё мухлис да, мухлис. Нагзарем дальше. Ман ба ман тура ждать карда истодам. Ӯ, ҷурайма ки бошӣ, ба ҷонон занг зада изҳори муҳаббат кунед. Родной, ози ман агар занг бизанам, як одами зандор изҳори муҳаббат, баъди изҳори муҳаббат дуд мекуна капат. Мақсад намешавад када изҳори муҳаббат. Хулоса, ман айбари 20 сомон гузаштам. Ҷонон, ози ман агар зангам бизанам, мардак бурид, занг бизанам, ҷонон хид мекуна, ки ман кадом барномае даштагиам. Ози як гапет мега, гушод меҷунба. Ҷонон, зинда бошӣ. Хай, минуси 20 сомон ва дальше мерем, бародар. Дальше билам, ждать када истодам. Алфавити забони тоҷикӣ чанд ҳарф дорад ва номбар кунед. Э. Ана. 35-та дора, 35-та дора. Забони русӣ 33-та дора. Ман сигал намедонистем чандта дора. Худат медонӣ умуман чандта дора? Не. Не, ки ман такрор карда наметавонам. Ман Такрор мирам. мекунӣ. Аввалша медонам, ки ай, ахириш я ё ю, я, я. Френа ки я. Интереснигиш ҳамуда. А, Б, В, Г, Д, Ғ, Ж, З, М, Л, К, М, О, Н, Ю, Я. Мухлис да, мухлис. Ман намедонам, короче, ҳарфоро мешиносум, зато дидӣ чӣ хонлестам. Чи исусу мера, я бача лангума фреб нака, я ҷода биши. Хулас, агар ман я алфавида тамоми қонуну қоидааш қати гап задан натонам, значит месӯзум. Ҳа. Намеша, аввалиш ай, ахириш я, он чиз алфавит. Ранги ози. Охир ба чиликамо ҳам ҳисоб кунам, родной ҷон, ман ҳамон вақте ки синфи як будам, алифбому дар пуштишда алфавит буд, ман ака наместодам ӯро аз ёд кунам. Фаридун. Э, гӯш кунед, тина мара любой ҳарфа нишон бите ку, ман мегӯм ки ҳамоа. Мегзарем дальше. Чӣ гуфтӣ, брат? Хай, сухт, майли. Насухта, чӣ мемесӯзӣ? Чӣ? Дар ҷои ҳаму хайр, бе ман як гап дорам, ҳамуа бугум, баъд мақсад ки дальше мерем. Реперои ҳози хидмон ранги шоирои давраи союз зориянд. Реперои ҳозираи хидмон ранги давра Ина шумо мисол текстотона Леки тема серьёзная. Текстотона хитон менависем, правильно? Ҳо, мисол худат, акай Эл, акай Шаҳбоз, Шон МС, мисол кардомеда мешиносам ман, мақсад худшон текстҳои худшон менависам, одамои профессиональный. Ана ҳамин одамо мағзи саршон мисол память шон ба қуввати бадай. Барои чи одами обычный, як раҳгузар, мисол як мисол мо наметонем ҳамин чиза нависта. Хоб, хоб. Ва хулосаи гап дар чие, ки шумо бояд бидонед ҳамон ҳарфҳоро. Ана ман барои ҳамин гап, чӣ хеле ки сармосоз кор мекунам, ман як гап мегӯям. Оз як раҳгузар медава, салто мепара, чи ман реперам бидавам, салто бупарам, гуфтани ту не правильно. Хай, аз ёдш накардем да, ҷобаҷо намедонем. Ту мара бугӯз, ман ягон чизи дига кунам. Баҳом се, гап нест, муаллим. Тақлид аз овози гург. Кор да гирг зад. Омонҷон кор да гирг зад. Гиргои регарс ки кунам. Омонҷон сай регаре, барои ҳамин. Наши? И гирг навай, ховш кастагия, короче, фаҳмида? Дасту рӯшана шушта. Рутам ҳам хе боло кард. Ан ба худо. О, назана ҳама и комнато биём, ганҷа гирг омада, боғи ҳайвонот зана зана, ягон гирг гум нашида. Мегзарем дальше. Дальше мерем. Чор мисра репе, ки ба номи Комментҳо буд, ба овози зинда сароед. Репа намесароям, репа мехонам. Хай, репа мехонем, мо хато кардем бо иҷода. Ай, месароем. Ҷои махсус дили худат, ки худада ҳамун чор мисра, чор ҳамун куплетиш худада бисёр маъқулай, ҳамун шаб. Адам як ҷош маъқулай. Ахир шак холи галастру хати задестам. Шӯхӣ кардам, мегзарем дальше, аммо ҳама ҷош маъқулай, ма мегзарем ози аммо ҷое ки худам да гуфтагия бугум, мепараша. Худада чӣ хеле маъқул. Биё, амҷа чӣ гапай, чӣ доре даву дав, мара насиҳат дора як гала одам. Бой додани батл буда гама шаби худам гуфтам, мезанамаш, тайёрӣ надидам, хай чӣ. Ма бой додам батла, намекунам ноид, нагирам ба кала, мара ёд нате. Қонунҳои зиндагиро тӯли 5 солаи омадестам ма даи раҳ, да мушкили биза тарафе даст накунанд роз. Канало дӯсту беста гурдата мефурӯши тағоз. Audio Jungle. Фаҳмидестай, дар ёдат бояд беста, ҳаёт бозӣ нестай, ки куниша рестарт. Ами рестарта касе нафаҳмиди, да контра рестарт мекунӣ, ай сар мешавад. Бале. Ҳаёт бозӣ нестай, ки куниша рестарт. Оиди реп як мода якта, якта эҳсос ки биҷунбона сарта, якта эҳсос ки биҷунбона залта, яктае ки фарқ кунае чандта. Осонай тамошо кардан ай пишти экран, қиндай бозӣ кардан дар рол, бародар. Осонай навиштан дар коммент, ки иё беақланд, не ки хато мекунӣ твар. Инами ҷое ки хато мекунӣ твар, дар киё дахл доранд? Ҳамон одамое ки дар коммент ҳақорат мекунанд. Бисёри бародаронмо тамошо мекунанд, мегӯянд: гап нест, бародар, пешравита мехоҳем. Ана бисёри одамое ки ҳақорат мекунанд ку, чуна бисёриш муло мегиранд, бовар ки тората дидагӣ неста як ҳафташи танаш. Ана мо бисёр гапҳои безеб менависанд, ҳамин хеле оёда дахл дорад. Беҳтарин ҳамин репат ман худам дар лично гарен маъқулай. Ай Хеле ҳамин маъқул. куплете ки худат сар кардӣ бу. Ай ҳаминҷа зурай да. Баъд раҳмати хима да ҳамаи онаму ҳашт нафаре, ки дар клип бозӣ кардагиам, мерасонам. Аҷоиботи баъд ман 20 бор гуфтагиам, на як бори дига 21 бор, на як бори дига 22 бор, барое ки 21 бор чизи безебай. Мегзарем дальше. Тухмро дар панҷаи дастатон шиканед. Тухма пеш. Ё панҷаи даст, ё дар сар, дар сар. Ё дар пол, не? Пол наме, пол камера наметавонад. Ман дар сарам бояд бишканам, ман метавонам шикасташ, брат. Ҳамин даст хат мешканӣ, чизи хат мешканӣ, бояд шиканӣ. Бародарое ки ту дар мурдан зиқ наша, ид ба наздикия, тухмошона мегирем, ягон кас наметем, намешкана, мегӯем. Чӣ ҷазир бишавад, чӣ тарсиди ту? Бишав, бишав. Ин намешкана, а? Ой, охай наҷа. Хеле ҷихидам, просто чала доштам, мумкин барои ҳамин шикафт. Музикаи Титаника зана, авторский рӯйдон гирад. А, бигираш. Мумкин шояд ай пишти чала шикаст. Не, хеле ҷиқидча ҳамеша шикаст. Ба худо. Хай, дона. Бачако, қабул ай. Қабул ай, шари ӯ. Хай, аки биёрен я латтай. Латта бастам. Эй, бо аммо ина рафтес. Элек бай дар камера. Не ки ҷа буи медони чӣ мекунам? Буи не может быть мекунам. Э, не мешунем чи. Чи? Бо чӣ намеқапӣ? Чӣ кана рост? Мегзарем дальше, бародарот. Машкастем. Ана, ба Тоқи ТВ занг зада хоҳиши баргаштанро кунед. Биги ставда занг занем. Короче, ман занг намезанам, ози ҳамҷода гапҳома ҳамаша мегум. Мақсад баргаштан. Баргаштани ман любой вақт мерам, о любой вақт мақсад ҳамин чӣ хизмате боша, ай ма буд мекунам, чизе ки айбаё бошам, ман буд мекунам. Мақсад занг задани ман шарт нест. Ҳамҷода гӯё ки мебинанд занг задагии ҳисоб. Зинда бошен. Уважуха всем, peace, one love. Ана ҳами гӯёт намешавад, бояд занг бизанем. Хайна бисм сӯхт. Шарти барнома дорӣ охи, бародар. Хулас, ҳами хеле мегум ту. Дидем ки ҳафташа фавик тонист, сета чорта гашт буд. Ганҷала ҳафта ай? О. Ҳафта чорта гаша натонист ва сев чанд сон. О, занг бизанам акай Стаффед. Рости гап, телефонаш да переай. Бовар кун. Да переай. Хай, дидеста ина. Ака, мара обратно кор да бигире. Тамом, гап нестай. Чихе ки дидем, бачако, ин нафаре ка даъват кардем дар барнома, бародари азиз, раҳмат ки таклиф мора рад накардем ва ҳозир мо Гап нест, микрофони ту кани да дасти ияй. Микрофони ман начида. Ой, барои ҳамин микрофон дар комментария менависам. Менависанд. Оли, аммо овозат бо ҳам хе мебиёя. Не. Не, бигзор овозат соз боша, ҳама вақт сиҳат сарбаланд бошен, ҳеҷ вақт дарда набинен, ҳама вақт пешравӣ кунен. Чизе ки ай дастон меояд, блогеро, реперо, пранкеро, любоеш чизе ки ай дастон меоянд, чизои хуб бикунен, пешкаши мардум кунен, дар дили мардум назананд, чизотон хуб қабулш кунанд, ҳақората бас кунанд. Хулас, касе ки дар ки ҷое боша, зинда боша ва ҳамин омин, Аллоҳ акбар, мехезем, мерем. Дуотонам додо. Беҳтарин бобои ошен эшон. Бобои эшон. Бобои эшон. Эшони Фавик. Бачако, чихе ки медонед, як бор дига мегем, Фаридун, яъне ки Фавик, канали хичак шудагай, ссылка ша мо аниқ мемонем ва бидроем, подписаться кунед. Ахири ахири ҳамин видео да меброя. Намҷа куллаак меброя, гӯё куллаак биромад, меброя, ба ссылка ша мемонанд, бидроен, подписаться кунен, ай пешравиҳои ма хабардор бишен. Чӣ хеле гуфтагиюм, блогериро бас кардагиюм, агарам хеле барномаҳои шух, барномаҳои чёткий кунанд, метавонам бирам дар каналошон иштирок кунам ва айма метавонем ки дар дигар каналҳо бибинен ҳамин хеле шӯхӣ, бозӣ, саволу ҷавоб дар дигар канал. Дар канали худам тоқа реп мешава, mp3, клип ва дар бораи ҳам чизои реп. Зинда бошен, бо мо бошен, худтона эҳтиёт кунен, тантон сиҳат бошад.